Айни замон мана борон боридааст, мана тиру камон дар Амондара боз сел омадааст. Имрӯз 5 август, соати тахминан 6 бегоҳ. Мо мана пеш аз даромади деҳи Султон қарор дорем. Тиру камон мана тоб мехӯрем. Яъне сабзӣ чанд сомон? 6 сомон. Сабзи нағзаша ин? Пиёз чанд сом? Пиёз 1 сомону 40 дирам. 1 сомону 40 дирам. Оптумаш чанд? 1 сомону 30 дирам. Ин бақалаҷон чанд сом? 2 сомони. Картошки сафед? 2 сомону 50 дирам. Бо арзон мешавад ни? Вай, болгар чанд сом? 2 сомон. 2 сомони, а? Оптума. Ин чи лаблабу ми? Чанд сум лаблабу? Лаблабу 4 сомон. 4 сомон. Сабзи ва картошки сурх? 2 сомону 30 дирам. 2 сомона. Бо чӣ дорад? Мана арзонтар, нисбати шаҳр арзон. Мана борон боридуса, осмон гирифтагӣ.